ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо ҳар гуна аст. агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои крамбуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯз навораси хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Рӯдакӣ, Ҳисор, территорияи Кӯлоб, территорияи Восе, шаҳри Бухтар, Калхозобод ва Данғара ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира, ки аз шаҳри ноҳияи Душанбе ва дигар тарафҳо. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза 113 сомони 5 дирам. навора мегам маромад рафт. барои азиз дават кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед. ҳа итаҳот ина кора бинед бародаро, ина ҳама бора ҷамъ мекунанд, ина бародаро ора ҳама айқафои кор муд. ина бо гаражи точка доштанистид. салом алейкум созем бачо. тоҷикистон обод мекунем, тоҷикистонмонро месозем. мо дар куҷое бошем, фақат ба ёди зану фарзандмон мешем, ба ёди ватанмон мешем. сарбаланд бошед, хонобод бошед, ина бороро бинед бародаро. این یکم جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم. این برادران را کار کردن. سر بلند باشه لبای بچه لبای. این السلام علیکم. این برادرای تاجیکی من السلام علیکم. باشه زندگی کار خوبه. زندگی کار خوبه. سر بلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود ما کارو میکنند. سر بلند باشه. زنده باشه. یک مشیران. تمام. زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانم بود باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بور میکنن، دوری میکنن. اینا سربلند خانم بود باشه. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ имрӯза аст, ки ҳам хона, ҳам дача қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромид, деҳаи Бонгура. яъне ҷои хуб дар мегӯяд. дӯстон азиз, нархҳои хонаҳо сар мешавад аз 130,000 сомонӣ то 270,000 сомонира, ки ҳар хел нархҳо. хонаи навбатӣ 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хона кардагӣ аст, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, обсвет, гирдаш маҳкам, лаби каналда ҷои беҳтарин аст. ошхона ҳама ҳоҷатхона ҳамаш аст. хонаи навсох, гирд хона пои ниход маҳкам, хонаҳо тайёр аст. дӯстон азиз, ҳуҷҷатам дорад. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ, ки боз муомила дорад ва ҳамхали хона бо чанд така дар бараш ҳам аст ва дигар намудшам ҳастанд. нархҳошон сар мешавад аз 130,000 сомонӣ то 270,000 сомонира, ки бо муомила дорад. забор гирифта, гирди хона пои ниход маҳкам, лаби роҳ, ҷои бен ёд хуб мега бод ҳавои тоза. якумаш рақамҳои дастӣ Вавилон ахираш 98, дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 99 WhatsApp доранд. ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд. дар ҳаминҷа ҳам бо дача доранд, ҳам хона. нархҳошон сар мешавад аз 130,000 сомонӣ то 270,000 сомонира. ин ҳамин хона тайёр аст, ки дарахтони навниҳолам шудагӣ аст. хонаи тайёр барои зиндагӣ кардан бо 270 мегӯяд, ки бо арзон муомила дорад. خب маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмода гирем. дӯстон азиз, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромид, деҳаи Бонгура. бештар маълумот аз рақамҳошон. агар шумо дар охири хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, дача, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои боло буда, ки 20 дар рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед гузоред. навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочно аст, ки хонаи калон ва бо магазинаш. хона қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ, калхози Лелин, участкаи Гулистон. дӯстон азиз, ҷои беҳтарин, замини кушод ва чанд дар хона боз хаттиш мағозаи калон. 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки се дар хона кардагӣ аст, ки бо ремонтҳои замина, бо проектҳои нав ва подвал, дута кондитсионер. хоб дӯстон азиз, ошхона, баня, кухнӣ ҳама чизро дорад. хонаи проектҳои дуошона аст, ки дӯстон азиз, се дар хона дар поён. дӯстон азиз, опшин як коридори калон бо такхона дорад, ки метавонед ҷора хонаҳо, ки барои мақсад подвал кунен.
хоб дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстони азиз. хоб падвали калон ва як тайдига дӯстони азиз мағозаи 4/8 ам дорад ки лаби роҳда ҷои хубае. латтоки обам дорад, дарахтони мевадиҳанда дорад. чор тарафи хона полни худ забор гирифтагӣ дӯстони азиз. хона бо тамоми чизе чорааш фурӯхта мешавад. нархаш мегӯяд бо маслиҳат фурӯхта мешавад. хонаҳо дар ношон бе ниҳоят кушод аст ки бе ягон таъриф. нархаш мегӯяд бо магазини калон дорад, бо хона ҳамаш бо ашёҳои зиндагӣ, нархашон бо маслиҳат. хоб промои рақамҳои Россия аст ки дар рақамҳошон имо WhatsApp ҳам дорад ва рақамҳошон ахираш 70 рақамҳои Россия промой кор мекунад. бе ниҳоят хонаи кушод рӯи ҳаволи бетон, проектҳои нав, ремонтҳои замонави озиразамон ва дарахтони мевадиҳанда обсед мегӯяд мушкил надорад. обши хона бе ягон таъриф ҳамаш хуба мегӯяд. лаби роҳ дай латтоги об ба пеши хона мегузарад. ҳама тарафа қоидавӣ. хоб нақша мегӯяд бо маслиҳат мегӯяд кадоме ки мехара мегӯяд занг зана мегӯяд ҳамаша фаҳмода метиҳем. ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ, яъне ки Абдурахмони ҷомӣ, колхози Лелин, участкаи Гулистон. бештар маълумот аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута дӯстони азиз. бо бештар маълумотро худтон мегирем. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ ҳастае ки хоб отдельна душавой комната, хоб оҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, поёни Корвонда. хона ремонтҳои нав кардагӣ аст. хонаи навсод дӯстони азиз, дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархша мегӯяд 300 000 сомон мегӯям бо муомила мешавад мегӯяд соҳибаш ва вариантоша бо хай мебинед худтон. на дурни хона мегӯяд 80 квадрат астае. рақамошо дар поёни видео астае. нархи 300 000 сомонӣ астае. бо мо занг занед бештари маълумотро аслошон гиред. марамат. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёян комфортно, мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение границы Акаи Бегзодро. ин ака зиёда ай 10 сол астае ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одан бурдан меорам. хоб шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. мошин буда дурнуш люксае. ин ҳамин мошини худчона дурнушон люксае. кондитсионери вайфай дорад. хоб 2 та рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд. хоб ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумотро хуён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд. марамат. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, Навбаҳорда. духонага квартира ҳастае ки дар автомошина қарор дорад. 53 квадрати метре, бобсвей таъмин аст, ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад, ремонтҳои беҳтарин. хона мегӯяд бо ҳамаи таҷҳизотҳои зиндагӣ. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380 000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад. рақамош рақамҳои вавило, кадомеш будам квартира ки лозим бошад, ҷои хуба мегӯяд 380 бо савдо дорад. бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, ягон мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон компания чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромат сурат маълумотро дар WhatsApp имои экранбудаи болобуда ки ахираш 20 имо баста дорад, маромат рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотонам фаромӯш накунед гузорем ва аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозима ки мехарен дар комментария мо нависед. мо аз видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда барои шумо пешкаш менавора то охираш тамошо кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорат, деҳаи Уртабыз. дӯстони азиз, срочна 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ аст. хона бо сементблок, фундаментошам ва кирчаш маҳкам, ҳаммом, калидор, кухня мегӯяд ҳамаш ҳастае, дар дуруни хона астае. ва инчунин мегӯяд ҳуҷҷатам дорад. 7 сотиқи дигар замин, 2 дар хона, хонаи коробка, дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. шаҳраки Ҳисор, ҷамоати Шарорат, деҳаи Уртабыз да. 120 рақамош аст мегафон, кадомеш буда ки лозим аст, маромат бештар маълумотро гирен. дӯстони азиз, реклама дошта бошед, агар ягон реклама дошта бошед, маромат рӯй кунем, мо реклама мекунем. агар ки шумо хона хар бошед ки замин хар бошед, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда
гуфтагиҳои шумо дар видеои оянда қӯш карда ба шумо пешкаш мекунем. Шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, хобпушти Алмос кӯчаи Саидшариф Қурбон 5 гуфтагӣ аст соҳибуш. Шаҳри Ваҳдат, пушти Алмос кӯчаи Саидшариф Қурбон 5. خب دو خانگاه کوارتیر هسته که در سه مشونه قرار دارد. 61 کвадратный метр با обсвет تامین است. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کухні. خیر موچه خطو دیده استیم. کوارتیر میگد با سراش نمیگد فروخته میشد با نرخ 260,000 سومانی که با معامله سوداش در نزد کوارتیر. خب یگان سوالو ایلاوگی داشته باشین، یگان معلوماتای پورا اگر خواهین، اگر شما اوید همین کوارتیر فهمیدن در همین رقم پیامده زنگ زنین با شما همش فهمیده میدن، چون که معلوماتای کوارتیر بسیار دودگی نیسته. بیشتر معلومات از رقم پیامده از شما خواهش که سیلکای نواری ما در واتساپ ایمو و دیگه سایتتون سیلکاشا پادیساش کنین. مگذاریم با هفتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است قرار دارد در ناحیه وسط دهه صلح‌آباد. 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об свет аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, подвал ҳаст дӯстон азиз ва як калидори дигаам дорад. Ду хонаш мегӯяд ремонт дорад ва дигаш мегӯяд ремонт надорад. Дастроshна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ ки бо тариқи телефон мегӯяд маълумоти бештар мегирем дӯстон азиз. خب کدامتون که میخریم بیشتر معلومات از خودشون اومده میگه از پشت سراچنه خیر نویای واسه دهه صلح‌آباد. دیگه معلومات چه نگفتن خونه برای زندگی اومده و ارزون نشم. اگر یک بار خواهید اگر یک معلومات ایلاوگی در واتساپ که دایچشون نشید که پراموی رقمشو اگر کار کنید زنگ زنید معلومات چه گیرین. اگر یک رکلام داشته باشید مرامت رو کنیم رکلام دا میمونیم. هشتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان، قرار دارد در شهر بختر کوچه عینی 156 دا. آبشین مرکزی شهر است. بیشتر معلومات چختون میگیرین. دو خانگاه کوارتیر است که در دوم مشونه قرار دارد. 58 کвадратный метр با обсвет تامین است. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کخترمت، ремонтои بهترین. نزدیک دروازه لامانوس در میگه دوستان عزیز جای خوبه ремонт دارد دوستان عزیز. ساختمانش میگه محصولی با صفت اعلی است، استفاده برده شده است، یعنی که صفت اعلی کتی. خیلی ترمیس همه شرایط زندگی ریمونتش خیلی لوکس بهترین. نرخش میگه 390,000 سومون است با سودا هم دارد. نرخ کوارتیر 390,000 سومونی با سودا معامله در نزد کوارتیر. خب صورتش رو با دقت تماشا کنین. اگر معلومات گوش کنین، اگر معلومات ایلاوگی خواهین اگر فهمیدن در رقم‌های پیامده است و ویلون کوزان زنین بیشتر معلومات گیریم. دوستان عزیز به خاطر مهنت ما لایک فراموش البته گذارین. مگذاریم با نهم زمین فروشی. زمین فروشی قرار دارد در شهر حصار جماعت شرارت دهه ارتباط. 6 سوتیق زمین است که فوندامنت‌های خونه‌اش ریختگی است. باز 20,000 دیگه غشتی پخته و یک کم از دیگه سنگ هم خیلی محصولات دارد. غشتش آبشین بسیار است. با معلومات چه میخوان میگیرین. نرخش میگه 90,000 سومانی است. غشت برای خانه و فوندامنتش ریختگی با سنگ هم داره. آبشین محصولات ساختمانیش هست. نرخش 90,000 سومانی با سودا میشود. خب کدام میشه که این معلومات بیشتر انیق که لازم باشه در رقم‌های پیامده زنگ زنید. اگر که سودا نشده باشه میتونید شما سودا کدا گیرین. از کجای با شما زمین خونه کوارتیر لازمه نویسید. اگر که ما گفتیم در ویدیو آینده با شما پیشکش میکنیم. اگر رقم داشته باشین برام در رقم بالا بوده رو کنیم رقم میکنیم. مگذاریم با دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان، قرار دارد در شهر کلوب. خب دهم میکردم شاهینده پیشی مکتبی 8. بیشتر معلومات طریق تلفن. دو خانگاه کوارتیر است که در سه مشونه قرار دارد. 48 کвадратный метр با обсвет تامین است. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کухні، кондиционер، термис، шифонер هم خیلی شد دارد. آبشین مقصد که холодильник، термис، шифонер و кондиционер دارد. دستروshna میگد میفروشه با نرخ 260,000 سومانی که با و سودا معامله‌اش در نزد کوارتیر. التماس میگه بهودا میگه ناراحت نکنین، فقط خرید این آبشین کوارتیر با همه چیز چورش رقمشون است و ویلو کدومشون که لازم است مرهم زنگ زنین بیشتر معلومات بگیرید. فقط همین لایک خودی حوض بگذارید فراموش نکنید و نواری مون تا آخرش تماشا کنید. مگذاریم با 11ام خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان، قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه فردوسی. خب معلومات بیشتر با طریق تلفن یعنی که سر کشتی ده.
шаҳри шоми ноҳияи фирдавсӣ, сарикишти боло назди мактаб. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, ки пеши хона мақсад ки навез ҳуҷҷат дорад. Нархаш мега 170 бо муомила савдо дорад. рақамош рақами мегафон аст. Кадоми шумо дамхали хона ки лозима нархи арзон аз территория Душанбе бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред, барое ки хона нархаш арзон аст ва агар ки савдош таки набошад метавонед шумо савдо када гирен. дӯстон аз ягон хонахар ки бошед дар комментари нависед, агар ки мо юфтем ба шумо пешкаш мекунем. Агар ки шумо реклама кун бошед мармаз сурат маълумотшо дар WhatsApp имои болобуда роӣ кунен, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. То видеои оянда.